салом дӯстон, Барселона дирӯз барои ҳадафи ягонаи худ, яъне ишғоли ҷойи дуюм дар мавсими ҷорӣ талош кард ва барои 3 имтиёз бо дастаи дигари Каталония Жирона вориди майдон шуд. Дар дербии Каталония шогирдони Хави натавонистанд ки пирӯз шаванд ва илова бар ин бохтро аксари коршиносон шармандавор хонданд. Ҳамин тариқ ба шикаст дучор шудани Барселона сабаб шуд то Реал Мадрид пеш аз муҳлат қаҳрамонии худро дар Ла Лига ҷашн гирад. Дар ин навор хоҳем фаҳмид ки чаро Барса натавонист ҳадди аққал мусовӣ кунад ва ки сабабгори он аст ки имсол даста ба ягон мақсади худ расида натавонист. ҳатман обуна шавед ва то охир тамошо кунед. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бо нуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонад. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳайати интихобкардаи Хави муқобили Жирона чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Канселу, Кубарси, Араухо ва Кунде, нимҳимоятгарон Гюндаган, Кристенсен ва Роберто, ана ҳамлагарон бошанд Фирмин Лопес, Левандовски ва Ямал ба майдон баромаданд. дербии Каталония барои мухлисон сергол шуд. ҳарчанд нилнуриҳо баъди як соати бозӣ гӯё мисли 0-0 бобои ғулому ба шон ба ҷӯш омад. ин бозӣ бештар ба Реал аҳамияти хуса дошт ки дар сурати бохти Барса онҳо пеш аз муҳлат қаҳрамон эълон мешуданд. аллакай дар дақиқаи 4 дидор дастаҳо ба голзанӣ шурӯъ карданд ва ба голи задаи Кристенсен аз Барселона Артем Довбик аз Жирона посух дод. баъд аз он Барселона рақибро муддате дар майдони худаш фишор медод, вале шогирдони Мишел истодагарӣ карда тавонистанд. довар баъди қоидавайронкунӣ муқобили Ямал аз ҷониби Мигел Гутеррес пеналти ба дарвозаи Жирона таъин кард ки Левандовски бехато онро иҷро намуд. нимаи дуюм рафти бозӣ дигар шуд. ҳарчанд дар аввал Барса хатарнок бозӣ мекард, вале баъдан мизбонон аз худ дарак доданд. Порту аз дастаи Жирона талоши зиёд кард ва дар фурсате голро дар ин дидор ба қайд гирад. нафас рост накарда буданд ки Порту як зури дигар заду аз паси ӯ Гутеррес зарба зад ва ин фурсат Кунде тӯбро самти дарвозаи Тер Штеген равон кард. Порту қаҳрамони Жирона шуд, гӯям хато намекунем, чун маҳз ӯ дублро ба қайд гирифта ҳисоби дидорро 4-2 бар нафъи Жирона сохт. ба ҳамин Барса бо тантана ҷои дуюмро ба Жирона супориду Реалро барвақттар бо қаҳрамонияш табрик намуд. ана Хавиро бошад корҳои зиёде дар пеш интизор аст. мо рафти бозиро идора мекардем ва тӯб дар дастамон буд. ин натиҷаро сазовор набудем, чун бозиамон то ин сатҳ бад набуд. даста то он даме ки Жирона ҳисобро баробар намуд хуб бозӣ мекард. ман хашмгин аз ин ҷо меравам, чун ҳамааш бо айби ман шуд. аз ҳамагон узрхоҳӣ мекунам. мо идораамонро гум кардем вақте ки Жирона голи сеюмро зад. акнун бояд бозиҳои боқимондаро бо ғалаба ҷамъбаст кунем ва интизор шавем ки Жирона имтиёз аз даст диҳад то мо ба ҷои дуюм бароем. шарҳи ҳолат мушкил аст. мо то он дайме ки ҳисоб баробар шуд хуб бозӣ мекардем ва баъд онҳо моро дар ғафлат гузоштанд. гол сар додан аз Жирона чизи аҷиб нест, чун ин даста имсол аз худ дараки калон дода истодааст ва хело рушд кардааст. аммо мо набояд ки роҳан шикаст мехӯрдем. даста бояд роҳан омодаи чунин ҳолатҳо низ бошад. ман бозингари Барселона ҳастам ва баъд аз анҷоми мавсим ба даста бармегардаму мебинем ки чӣ мешавад. ман ин натиҷаро аз Жирона интизор набудам ва касе ҳам фикрам намекард ки бозӣ ин хел ранг мегирад. вале бо мурири замон орзуҳоам ба ҳақиқат наздик мешудааст. Барса дар нимаи аввал ва 10 дақиқаи нимаи дуюм низ хуб бозӣ мекард, вале онҳо роҳан шикаст хӯрданду натиҷа бар нафъи мо шуд. Мичел ба ман гуфт ки аз ғалаба хело ҳайратзада шудааст, чунки онҳо низ интизор набуданд ки мо ба шикаст дучор мешавем. даста иштибоҳи нобахшиданӣ кард. ин мавсимро бояд фаромӯш кунем. мо дар соли оянда ҳаракат хоҳем кард. баъзан вақт шарҳ додани ҳолате мушкил аст, вале дар умум ин бозӣ мавсими моро нишон дод. вақте голи сеюмро назадем, дар охир бошад ба бохт дучор шудем. ба назари шумо чӣ сабабгори асосии бохти Барселона шуд? оё бо ин ҳайат барои мақсадҳои бузург талош карда мешавад? албатта ки не. Лапорта акнун бояд сари ақл ояду сараввал шароит таъмин намояд то дар охир рӯяш шавад ки натиҷа талаб кунад. ба ҳар ҳол мо ба дастгирии дастаи худ идома хоҳем дод. бо бурду бохташ ҳамеша виска Барса, виска Каталония мегӯем. хайр дӯстон.